Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз аз Арифлей ман заказҳои худро гирифтам, получат кардам. То охири навор бо ман бошед. Мебинем ки канику чӣ гирифтам. Ҳамаш бо ному фамилия Шарипова Мархабо Шамсуллоевна. Ҳамаш агар шумо хоҳед ки ҳамин тавр бо ному фамилия худтон гиред, шумо аввал регистратсия мешавед и 20% скидка мекунад шумоя и обязательно ҳамин хел заказҳои худро бемалол дастрас мекунед. Кани бинем датарони чӣ бошад. Арифлейм пакет омаде бо красота создан Шветсия. Да, Шветсия. Инҳо ҳама барои Швейцария аст, барои ҳамин Арифлейм барои мо омадааст. Пакет. Ина сами главни барои одамое ки мисол дилашона дур мегиранд, ки намеояд ё ки яком ҳила у найранг аст. Мисол хел саволҳо бисёр мешавад, чӣ хел мешавад ва ина ҳамаш ба ному фамилияи худатон ва инҷо чизе заказ кардагӣ ҳастед. Ина и баъд инҷода ценашай чанд қадар заказ кардагиен и бо скидкашам менависонад. Аз ман 2411 рубл буд, 401 рубл 83 копеек ва скидка карда. Акнун дар инҷо инҳо ба фикрам тональный крем будам. Ман якташа мекушоям. Тональный крем. Тональный крем. Аҷоиб. Инаш баҳой запахшам аҷоиб буд. Тональный крем. Ин духи чанқа буд? Ин духи ман 1800 рубл буд ба фикрам. Ин духи бошад. Инашам духи аст. Ман ҳамин хел ман ин ҳар чиз заказ кардам якум бор, на ҳамаш омадад. Сета тональный крем. Акнун инҷо бори якум аст. Ман якум бор заказ кардагиам. Ин бори дуюм аст, ҳамаш омада. Акнун бори якумо мебинем. Ама чӣ кор кардиш бояд бошад. Инҷа бори якум аст. Якум бор заказ кардем, якум борам ина чек омадаги катиш. Якум борам чек омадаги аст. Якум бора 2902 рубл да гирифтагӣ будам. 483 рубл скидка кардай Арифлейм. Ана инҷа иш мыла барои зонҳо аст. Ана инҷа духи лосия барои худам заказ кардам. Запах фасонаки чанд рӯза чанд қайда вайб месадад либос гидатам. Духи лосия. Это мужской. Вақти майра гирифтам, катишинаи дезодоранта подарка кардам. Ҳардаш ё якташ я мехариш натрош подарка. Вот шариковый это мужской набор, комплект. Инаш
اینم запахаш аҷоибот аст. ман инро дар 699 рубл гирифтам. ина кадиш подарка. Чи аст инҷа? Инҷа кисточка. Як кисточка барои румяна или пудра. Кисточка. Мягкий, хушрӯякай. Баъд инҷа Рексона дезодорант женский. Анқака, лекин ам хеле бӯяш хушрӯ аст ки инашам Oriflame. Вообще аҷоиботай. Майдакай, лекин бӯяш чанқай меса. Ям 48 соатая. Инҷада ма вай гирифтагиам. Чи? Инҷада гел для душа. Инҷада англиси навистаген, лекин да каталог бихони гел для душа. Касе мехоҳад, ман ҳатман да поёни комментарий или описание да мемонам. Ҳатман ссилкаша дароен, марҳамат. Касе мехоҳад ягон чиз аз Oriflame заказ кардан, ина ҳама фактоша нишон додам, цена ваёш. Инаме чекошка тиш меравад. И каталог номер 15, и каталоги 13 буд. И дига ба кор истифода бурда наметонем мо. 21 рӯз кор мефармонем и тамом. А каталоги 14 озираш дада дасти клиента. А инҷада ма кушодаги ҳастам, ша и детский собун. Детский собун сурати панҷа. Бӯяш хушрӯ, 60 рубл аст. 100 рубл будай, 60 рубл шудааст. Аксия кати. Анаи подводка. Подводкаи хеле вай сахтакай да, яхел шастай, мисол шуд кашмулоймакай, айнаш сахта аст. Аниш туш 399 сум буд, 500 сум буд, аксия шуда 399 сум да ма харидориш кардам. Боз ҳозир да и каталоги номер 14 да ҳамин шуда 199 рубл. Тамом, ҳамин чизе ма гирифтам. Бинед хоҳишманда, агар касе хоҳиши мисол заказ кардан дошта бошад, марҳамат, ва ман номерои ватсапа мемонам. Касе хоҳишманд аст, марҳамат заказ кунад. Хел заказҳо аз Oriflame, качествашам нағз, ҳама чизояш. Общий ма анақа мисол заказ кардам. Хеле наша кушодам, дидед.